салом бинандагони хабар тиҷӣ. Москав тасмим гирифтааст ки ба хотири коҳиш додани шумораи садамаҳои нақлиётӣ соати кории ронандагони таксиро кам кунад. Москав дар садади коркардии низоми наве мебошад, ки давомнокии кори ронандагони таксиро назорат мекунад. низоми мазкур аз соли ҷорӣ ба ҳукми қонунӣ медарояд ва он минбаъд ба ронандаҳои таксӣ имкон намедиҳад, ки пас аз анҷоми соати корӣ ба зиммаи телефонии мусофирбарӣ пайваст шаванд. ҳамин тариқ соати корӣ барои ронандаҳои таксӣ 8 соат 10 соат муқаррар шудааст ва онҳо ҳақ надоранд, ки аз вақти муайяншудаи кор иловатан фаъолият кунанд. дар ҳамин ҳол, ба гуфтаи сардории департаменти нақлиёт ва рушди нақлиётии автомобилии Максим Ликустев, баъзе ронандагони таксӣ дар як рӯз то 18-20 соат кор мекунанд, ки ин ғайри қобили қабул аст. организми инсон наметавонад бе истироҳат ин қадар кор кунад. бар замми ин ронанда назди мусофир масъулият аст ва ӯро бояд соҳу саломат то макони лозимӣ бурда расонад, афзудааст Ликустов. Ликустов инчунин қайд кардааст, ки системаи пешниҳодшуда ба полис имкон медиҳад, ки то муайян намоянд, ки сари ҷанбарраки мошин ки қарор дорад, ҳамзамон ин табдир аз ҳолате, ки бо ширкати хизматрасонии таксӣ як кас шартнома мебандад, вале ба кор тамоман нафари дигар машғул мешавад, пешгирӣ намояд. зимнан низоми мазкур ба хазинаи маълумоти БДА низ пайваст буда, имкон медиҳад, ки шаҳодатномаи ронандагӣ ва суғуртаи ҳар як ронандаро тафтиш кунад. ин буд видеои имрӯзаи мо. Таксиҳо наметавонанд дигар 10 соат зиёд кор кунанд, вале ки таксӣ мезанад ва ҳатман нависед дар комментария шумо чанд соат кор мекунед дар як рӯз, ҳатман нависед.